Сиёвуш ҳама каса устогӣ кардистанд, роутера болода часпондистанд, барои ки вай тарафда вай набуд, ҷо набуд. Роста ку часпондеша уже? Нормально? Фарқаш ҳа, роста. Часпидаш кор барои ки тез-тез вайрон шудиста, усто мебиёд симаш кандаги, симаш эхе гуфтанд, баъд шавҳарам гуфтанд ки биё часпонемша, мумкин ки хел вай нашавад. Намехел нақс ку вай симоша хушрӯ карда, аккурат мекарда, печонда мемонем, бо нағз мешавад. Биё Нилуфар, ман либосҳои шуморо пӯшонум. Ман на видео нағз карда мондам. Либосашо пӯшем, охи пижама кати мегарди. Сиёвуш манҷа филин-филин кардеста, гуворода бандамша як бор. Ин курпачаҳо чапакадиян. Нилуфар инҷа мультик тамошо кардеста. Ва ман бошад инҷода самбуса тайёр кардистам. Самбусаи кадугин, рости гап каме каду зиёдӣ карда буд ва нимта кадуи дига монда буд ва низ ай тёрка гузарондам, якдусета пиёз майда кардам, андохтам ва инҷода самбусаҳои хел зуволаҳое ки тайёр кардем ҳамроҳ ва ё гирифта вай кардам. Ман хел тунук кардаистаму ва самбуса печондаистам. Чӣ хеле ки мебинед, тамошобинони гиромӣ, ҳама хел истодиян, ягон чӣ нашудиян. Бисёриё гуфтанд ки безеб мешавад, ҳеч чӣ намешавад. Морозильник да монед агар, умуман ягон чӣ намешавад. Ман 10 донаи пакет да гирифта монда будум ва 2 пакеташа гирифтам, 20 дона гӯем. Ҳозир як листаш тафтондай ва ман ин мондагиҳошо низ ҳозир тунук карда мепечонем. Ва кино тамошо доштам, кино тамом шуда ҳозир. Мам. ҳозир ҷӯшай. Ҷӯшай, ҳозир каме хунук шуд ва мехӯрем. Мехӯрем. Инҷа замони ҳамхабар гармак мешавад. Ҳозир маша меша халат вай духовка дорам. Пирша, пирша. Ман биёмунам кунам. Ҳозир ман шудам биёмунам. Ман инаша ман мекунам. Ҳа, мама? Ина бин чӣ мондай. Чӣ монди бо бача ту? Беҷанг, беҷанг. Ман биёмунам гирам. Дастон ношта ҷон. Шуштагӣ. Духовка да монамша пазад. Тамом кардам ман зуволаҳоя, тамошобинони гиромӣ. Бо бинин, бо иқай дигар зиёдӣ кард. Ман фикр кардам ки 20 зувола нормально мешавад ша. Сиёвуш. Ки бо бинин, бо як 5 донаи дига бошад ҷо мешавад. Лекин ва ё морозильник дан то мегирам шуна, то вай мешавам. Ки хеле вақт мегузарад. Барои ҳамин дар контейнер гирифта мемонам. Ҳанаме хеле ман инҷода тайёр шудам самбусаҳо беҳад нағз. Бинен чӣ хел тамошобинони гиромӣ, вай кати чӣ мегӯянд, рӯғани гов кати чӣ хел хушрӯ мешаванд, чӣ хел мулоим ва рақини нағз мешаванд. Ҷӯш. Ҷӯшаям. Вкус Сиёвуш? Пуф накардем ку ҷӯшай ҳозир. Ҳоли мон ҷонона, ман ҳозир дастархона мепартом, чой дам мекунам ва мерем мешинем мехӯрем. Ман дадаш вай Сиёвуш ҷӯш. Бинам. Хай мон ша охи. Мон ша. Хай монен шох. Сиёвушда то ахир камтар шикаста надодам, нарафта хона. Мегум ки агар ки самбусаи гӯштӣ кунем, зувола зиёдтӣ мекунад. Агар кадугӣ кунем, кадуш зиёдтӣ мекунад. Ана мехел. Ҳозир тезак инҷоҳои ҷамъ мекунам. Соат 1 шуда иста гӯяму обед мекунем. Имрӯз дароз ман ошхонада шавҳарам вай кардан. Магазини барои устоам хеле чизо гирифтанӣ рафтан ва я соз кардан. Мамо ҳамомхона чизошона соз кардесан оста-оста. Як-ду чи дар кор шуд, рафтан ҳамонҷода, оли наомадян то ҳол. Хусрама амакимам файрод карда будем, намедонам то ҳол ваёам наомадян амаким. Самбусаҳои мо тайёр шуданд, тамошобинони гиромӣ, ана мехел бениҳоят болаззат менамояд. Ман кӯдакода инҷода шӯрбо кашидам, Сиёвуш бетоқатӣ кардиста. Аввал кӯдакода тиям ҳечи наовардам, рости гап дастархонда, барое ки кӯдако ҳамаша тит мекунам, шӯрбошон тиям шуд. Сиёвуш дар дастархон медорад. Ози чӣ мехӯрен? Даруни дастархон надро инҷа хай. Хе биё Нилфар. Ва ё қаҳр кардагӣ. Берун аллакай торик шудеста, тамошобинони гиромӣ. Бинед ҷойҳоя Нилуфар чӣ кор кардай, пластилиношу тестаҳош кати. Ами аввал ҳозир ман мехоҳам як бор хонаҳои пылесос кунам, бегоҳи рӯз шудаю хай. Ҳозир бекор ҳастам гӯен. Инҷа Сиёвуш, Нилуфар, Сиёвуш горада нав бедор шудак, баъд ман вай карда тонистам, камера карда тонистам гӯем. Инҷа якта бодринг кушодем, ина ай Душанбе янгам роӣ кардам. Ай чушбда. Рости гап ҳам хел шӯре ҳастае ки фақат маззаи хрен ва намак тамом. Бодринга ҳис намекунӣ ёки ва камтар тез неке. Неха тезиш нағза иштиҳовараю. Неки худаш беҳад шӯр ва ман обаша холӣ кардам, чой мондам, ҷӯшид, баъд андохтамша ки яке камтар шӯриш мерад гуфта, барои ҳамин хотир ман пас дошта инҷа хушк карда мондам. Ҳозир як бор мехоҳам ҳама ҷоам хел пылесос карда буромада, ин даҳандара тоза мекунам, порядок мекунам, тамом. Баъд шавҳарам ман обеди самбуса кардем, хусрама фарёд кардем, лекин афсӯс ки наомаданд. Ва баъд ман гуфтам ки хай як бор пешшон равен, камтар шӯрбо кашидаву самбуса роӣ кардам шуда. Ҳозир шавҳарам ҳамонҷода кати дадашон, намедонам кай мебиён. Ҳозиро меомадагистанд то ман пылесос карда шудана. Ман ҳозир ҳамин плитая тоза кардам, инҷа овардам мондамша якбора. Рости гап инҷоҳош каме зард шуда буданд. Хай ин плитаи нав неста, плитаи чандсола истифода бурдагӣ аста. Як бор пемолюкс кати ҳама ҳамон зардиёшу ҳамон ваёшо тоза кардам ва инҷашта камакак, ман инҷашта камакак намедонам чӣ рехтагӣ, ҳам қашакдамша тоза нашуд дия. Хай ҳеҷ гап не, она мехел ҳама қа тоза шуд гӯем тамом. Лаббай. Ин розетка якташ безеб шудагӣ буд. Шавҳарам имрӯз созиш карда. Чиз кухни бурдеста. Ҷои пылесос карда тоза карда мондам ман. Ҳа рафтем, рафтем. Вай розетка соз шуд, бо ман инаш хел безеб шуда. Рости гап инаш низам хел безеб шудагӣ буд. Ман ҳама вақт инаш намемондам. Намедонам шавҳарам ё ки дадам як рӯз гирифта ин тарафта мондиян, як бу, як бу, намедонам бӯи чӣ. Баъд бинам ки плита ҳамин тарафта. Сиёвуш, о Сиёвуш, Сиёвуш, хай нагуфтӣ ку? Майли, хай нагуфтӣ ку? Оли ҳушаш телевизор дарафтагиай. Бисёриҳо ами хайхаи Сиёвуш маъқулай, барои ҳами Сиёвуш хайхай мегӯда ку. Ҳозир ман хеста насиб Як сушилка пури либоса ҳамин ҳаваи утюг кардани ҳастам. Як бора гуфтам хайр хуш кунем охири влогда ва баъд рафта ба ҳазур вай кунам, чӣ мегӯянд, утюг кунам хонаҳои ман. Пылесос кардам, то ҳол шавҳарам наомадан, меҳмон омадан инҷо, гуфтан бари ҳавай шиштиян меҳмон кати, мумкин ки биёян ҳозиро. Дигар телефон накардам, рости гап. Ва хеста гуфтам майда майда утюг кунам, ягон кино монаму утюг карда шинам. Сиёвуш дар рекламаҳо маъқул. Сиёвуш, майли нагуфтӣ ку? Май. Сиёвуш, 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 мана ман. Сиёвуш, мана ман. Дасту даҳан набар. Мана мана нигоҳ кун, мана ман. Даст даҳан набар. Вая бинан. Мана ман. Хай хай гӯ, равем ба. Дандонои Сиёвуш буромадеса, дандонои курсишам хел ҳамаш варам кардагиам хел беҳад вая бинан. Бари ҳавай беҳад ғам додеста, беҳад инҷиқ шудаги ҳаста, ки умуман як дақиқа намешавад. Хел пешаш дашинӣ мешинад, хапай. Ҳамин хести рафти ягон ҷо кор кунӣ, тамом. Айқафот медавад, хушрӯ хоб намерад. Дасти даҳан наку. Ҳанами хеле ва интизор бо дастшо даҳан кард. Интизор ки кай дандонош мебурод, бо нағз мешад. Даҳан вая бинад. Хай хай гӯ, манам хезм равам. Хай. Майлиш, хай. Анам хел майлиш, тамошобинони гиромӣ. Хайр, то пагоҳам ҳамеша худатонро эҳтиёт кунен, дар паноҳи Худо бошед.